омодагии Муҳаммадхоҷа Яқубов ба муҳорибаи навбатӣ. Муҳаммадхоҷа Яқубов яке аз чеҳраҳои шинохтаи варзиши тоҷик 27 март муҳориба хоҳад кард. ин чорумин муҳорибаи Муҳаммадхоҷа Яқубов барои ҳимояи камарбанди худ хоҳад буд. камарбанди WBC 3 сол аст ки дар ихтиёри ӯ қарор дорад. рӯзи 27 март муҳаммад дар шаҳри Екатеринбурги Русия бо мушзане ки то ҳол шикаст нахӯрдааст муҳориба хоҳад кард. рақиби ӯ Лунга Сайтмела аз Африқои Ҷанубӣ буда дар рекорди худ 13 ғалаба дорад. охир он муҳорибаи Муҳаммад як сол пеш буд ки дар он муҳориба бо қарори довар Муҳаммад пирӯз шуда буд. дар он муҳориба Муҳаммад Яқубов мушзани мексикоӣ Томас Рохасро шикаст дода буд. дар ин муҳориба ба Муҳаммад пирӯзӣ мехоҳем.